ҳамасола дар ҷумҳурии азизамон ҳамоишҳову ҷашнвораҳо дар робита ба эҳёи бузургони гузаштаи халқамон ва посдоштани арзишҳои миллиамон таҷлил карда мешавад ки ин нишонаи олии арҷгузорӣ ба гузашта, имрӯза ва ояндаи фарзонафарзандони миллати шарафманди тоҷик дар тӯли асрҳо аст. Агарчанде ки ҳамаи ин чорабиниҳо барои шинохт ва асолати миллат ҷойгоҳи махсуси худро дорад, рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин миён ба худ мақоми махсусро касб кардааст. бо дар назардошти эҳтиром ва эътирофи хиради азалӣ, фазилати сиёсатмадориву давлатдории навини кишвар, ба даст овардан ва таъмин намудани сулҳу ваҳдати сартосарӣ ва болоравии обрӯю эътибори мақоми Тоҷикистони соҳиби истиқлоли мо дар арсаи ҷаҳонӣ, ки имрӯз паёмадҳо дар маҷмӯъ ба салоҳиятнокиву фаъолияти босамари асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобастагӣ дорад, дар қонунгузории кишварамон рӯзи 16 ноябр ҳамчун рӯзи президент таҷассум ёфтааст. пешрафти ҳар як миллат аз сатҳи донишу маърифати шаҳрвандони он вобаста аст. дар замони истиқлолият маорифи миллӣ ба марҳилаи сифатан нав ворид гардид. ҳамаи ин пешрафтҳо натиҷаи сиёсати хирадмандона ва ғамхории доимии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шумор меравад. ҳамаи дастовардҳои соҳаи маориф дар солҳои истиқлолияти давлатӣ аз сиёсати хирадмандона ва ғамхориҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имконпазир гардиданд. таваҷҷӯҳи пайваста ба мактаб, маориф, донишҷӯ ва илм ин омили асосии он аст, ки муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон соҳаи маорифро омили асосии пешрафти рушди иҷтимоии ҷомеа меҳисобанд. масалан, имрӯзҳо танҳо дар муассисаи таълимии мо барои хонандагон муяссар гаштааст, ки дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи баланд фаъолона иштирок намоянд ва комёб гарданд. барои омӯзгорон бошад, тамоми шароитҳои корӣ муҳайё гардидааст. ин ҳама аз ғамхориҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳодат медиҳад. имрӯз ҷавонони тоҷик таҳти шиори ҷавонон ояндаи миллат бо рӯҳии ватандӯстӣ ва донишандӯзӣ ба сӯи фардои дурахшон қадам мегузоранд. зеро пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун падари ғамхори ҷавонон ҳамеша онҳоро ба донишандӯзӣ, меҳнатдӯстӣ ва садоқат ба ватан ҳидоят мекунанд. мо ҷавонони хушбахти даврони истиқлолият, шукронаи истиқлол, шукронаи ваҳдат, шукронаи тинҷиву амонӣ ва шукронаи чунин пешвои оқилу доно мекунем, ки имрӯзҳо баҳри мо ҷавонону наврасон тамоми шароити таҳсилро фароҳам оварда, як қатор озмунҳои бонуфуз ва монанди фуруғи субҳи доноии китоб аст, илм фуруғи маърифат, Тоҷикистон ватани азизи ман, олимпиадаҳои фаннӣ ва стипендияҳоро барои мо ҷавону наврасон ташкил ва баргузор намуда истоданд, то ки мо ҷавонон дар чунин имтиёзҳо иштирок намуда сатҳи дониши худро баландтар намоем. мо ҷавонон бо ифтихор номи пешвои муаззамро ба забон оварда ҳамеша аз суханҳои эшон дар кори худ истифода мебарем. сиёсати пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти занон нишон медиҳад, ки зани тоҷик имрӯз ҳамшарики баробарҳуқуқии мард дар ҷомеа аст. бо дастгирии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, занони тоҷик бо ифтихор мегӯянд, ки онҳо метавонанд дар сохтмони Тоҷикистони ободу соҳиб истиқлол нақши арзанда дошта бошанд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон на танҳо роҳбари давлат, балки падари миллат мебошанд. шахсе ки сарнавишти мардум ва ояндаи насли ҷавонро бо дили пок ва масъулияти бузург эҳсос мекунанд. бо сиёсати хирадмандонаи пешвои миллат, зан дар Тоҷикистон на танҳо модари хонаводаву тарбиятгар, балки соҳибмақоми давлатӣ, илмӣ, иқтисодӣ ва сиёсӣ гаштааст. маҳз тавассути чунин ғамхориҳо имрӯз занон дар рушди иқтисод, маориф, тандурустӣ ва фарҳанги кишвар саҳми назаррас доранд. миллати тоҷик имрӯз аз он ифтихор дорад, ки пешвои ғамхор ва мардумдӯст муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро соҳиб аст. дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун шахси сулҳофару сулҳпарвар, сарҷамкунандаи миллату мардумсолор, амалисозандаи заҳматҳои ояндабинона баҳри рушду нумӯ ва ободии ватану фароҳам овардани шароити арзанда барои мардуми кишвар, ташаббускори ҳалли масъалаҳои глобалӣ шинохта шудани пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро на танҳо сокинони кишвар, инчунин ҷаҳониён эътироф намуданд. имрӯз мардуми шарифи Тоҷикистон хуб эҳсос мекунанд, ки пешвои миллат тамоми захираву имкониятҳоро барои беҳбуд бахшидани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ сафарбар менамоянд. Маслону Муҳиддилозода, Азамҷон Шарипов, Ҳабиба Иброҳимзода, Ахбор.